хонандагони синфҳои болоии мактаб ва донишҷӯёни коллеҷ дар Самарқандро барои ташхис ба назди духтурони занона мебаранд. Хабаргузории Central Asian Org бо такя ба як манбаъ аз ҳукумати Самарқанд навиштааст: ин иқдом бо ҳадафи ошкор кардани духтароне ҳаст, ки бармаҳал ба ҳаёти ҷинсӣ шурӯъ карданд. ҳадаф ба гуфтаи Мақомоти ҷилавгирӣ аз худкушӣ миёни духтарони ҷавонест, ки бакораташонро аз даст доданд ё ҳомиладор шуданд ва аз тарси шармсор шудан қасди ҷони худ мекунанд. Ба гуфтаи масъули вилояти Самарқанд, баъд аз ташхиси гинеколог ё духтурони занона, омӯзгорон ва равоншиносон бо волидони духтароне ки барвақт ба ҳаёти ҷинсӣ шурӯъ карданд ҳамсӯҳбат мешаванд. Дар пай ин ташхиси духтурон дар тамоми вилоят даҳо духтарони ҳомиладор ошкор шудааст, ки ҳанӯз оиладор нестанд, вале хонандаҳои мактаб ва донишҷӯён аз иҷборӣ шудани ин иқдоми Мақомот нигаронӣ мекунанд. Як донишҷӯ духтар аз он шикоят кардааст, ки баъд аз ташхиси духтурон тамоми коллеҷ аз ҳомиладор будани дугонаи ӯ огаҳ шудааст. Гуфта мешавад, ташхиси гурӯҳии духтарону толибилмон дар Самарқанд баъд аз як суханронии президент Шавкат Мирзиёев шурӯъ шудааст. ӯ дар оғози ин моҳ дар суҳбат бо вакилони Самарқанд аз афзоиши худкушии занону духтарон дар ин минтақа нигаронӣ карда буд.